Салом алейкум бародаро. In видеоуроки навбатии мо in видеоурок бахшида мешавад намуди бой. Яъне дар дасти рост як чанд намуди навохтан ба дасти рост ёд мегирем. Дар аввал дар дасти чап кадом аккорде метонин кадом аккорде худ кардагин. Хубаш аккорди EM, AM кадом аккорде боша аввал амура меҷихем барое ки овози гитара хубтар бурояд. Ҳама бойора ҳама аккорда нишон метавонад. Якум намуди бой мо ҳама бой оддие ки ҳама гитаристо вақти сар карданда якум ҳами намуди навохтани бой ҳами тарзи бой ёд мегиранд. И бой ба руси шестерочка ном дорад. Як бор гӯш мекунем. Тарзи навохтани бои шестерочкара расм шуда шумо дар экранотон дидестен. Намихе навохта меша стрелка поён боша, поён менавози боло боша, боло. Ин намуди бои шестерочка ин хе навохта меша. Ду бор поён, ду бор боло, як бор поён, як бор боло, як бор дигар. Ду бор поён, ду бор боло, як бор поён, як бор боло. Баъд дар вақти боя навохтан шумо чихе удобнее кадом чилике хати удобнее яхело указательни чилик хати менавозан яхело чилики калон хати менавозан аввалша. И ай ҳар кас худаш вобастагӣ дорад чихеле шумода удобнее. Бои шестерочка. Дута поён, дута боло, якта поён, якта боло. Дута поён, дута боло, якта поён, якта боло. Баъд бои шестерочка ду намуд навохта мешавад заглушка хати без заглушка. Заглушка чия? Заглушка вақте дар вақти аму навохтан ту ба дастат хати монда аму струнода мемонӣ ки овози струна набура амихе овоз бура. Заглушкара ма ба ҳаминҷаи дасту мекунам. Заглушка шумо метавонед агар шумода удобни боша бо чилики калонӣ фарқ надорад чихе шумо заглушка мекунед ин тарафи даст ин тараф асосаш ҳамея ки шумо ҳамин овози струнаҳоро маҳкам кунед. Як бори дигар нишон метавонем менавозем без заглушка. Як бои шестерочка хати заглушка. Машқ кардан гирен баъд кӯшиш кунед ки дар вақти ҳамин навохтани ҳамин бой вақте шумо ёд мегирен ягон аккордам қапидагӣ бошен қатиш барое ки овозаш нағз бурояд. Ма ози ҳамин бои шестеркара дар аккорди EM қапида нишон додестам боя. Тарзи навохтан бо заглушка. Поён, заглушка, боло, боло, заглушка, боло. Поён, заглушка, боло, боло, заглушка, боло. Дуюм намуди бое ки мо дар ин видеоурок мегзарем и бои тоҷикӣ. Дар ин намуди бой бисёр ҳамин сурудои дар ин намуди бой бисёр ҳамин сурудои тоҷикӣ, сурудои туёна бисёр хонда мешаванд.
این намуди бой чӣ хел менавозам. Дар ин намуди бой як тарзи задан аст ки шумо чилики калон хати дар ҳамин танаи струно дар иҷане дар тахтане ҳамин охири струно вақте струно қариби расидан дар ҳаминҷа чилики калони хати дар ҳаминҷа мезанен, хеле задан намеистен. Мезанен мегирен хеле ранги отскок метаҳад танаи струно. Кӯшиш кунем бояд ҳамин хел овоз бурора. Баъди задем поён. Поён. Мезанем поён. Як бор дига. Нав иҷа задем поён. Як бор оҳиста-оҳиста ҳами боя мезанам, нигоҳ кунен, гитара даст донда боша, якҷоя ҳами хатима навохтан бигирем барои омӯхта шидан. Сеюм бое ки мо дар ин видеоурок мегузарем, ба ин бой бисёр ҳамин сурудое ки дар кӯча менавозам, бо бисёр сурудои муборакшо ба монанди хиромон гашта меои ба сӯям, дӯстат дорам бурдаи дили ман, бисёр дига байдои тоҷикӣ помирӣ хонда мешавад. Тарзи навохтани ин бой поён, поён, боло, поён, поён, боло. Як бор дига. Поён, поён, боло. Поён, поён, боло. Поён, поён, боло. Поён, поён, боло. Баъд да ин боям ранги бои шестерочка ду намуд навохта мешавад. Якта без заглушка, як намуди дигар заглушка хати. Поён, поён, боло, заглушка. Поён, боло. Поён, поён, боло, заглушка, поён, боло. Поён, поён, боло, заглушка, поён, боло. Чӣ хеле дидем дар ин видеоурок мо се намуд бои навохтана айхуд кардем. Ба ин се намуд бисёр ҳамун видеоурокҳои ояндаи мо бисёр сурудое ки мо менавозем мехонем бисёртар ба ҳамин се намуди бой навохта мешавад. Аввал ҳамин тарзи ҷо гирифтани дасти роста дар гитара нигоҳ мекунем. Дасти рост ҳамин ҷо ҳамин хел монда мешавад. ин хел намемонем барое ки пештар қафотар ин хел мондан камтар қин мешавад шумо вақти навохтан. Барои ҳамун даст ҳаминҷа мемонем байни даста. Панҷа рости струнаҳо меояд. Панҷа рости струнаҳо меояд. Баъд дар вақти навохтан уқа шарт нест ки ҳамун даст ҳамаш ҷумад. Фақат ҳамин кист кор мекунад бисёр вақт. Агар ягон камбудӣ дар видеоролик дида бошед, ягон тарз, ягон чи нофаҳмо бошад, дар комментариҳо ҳатман нависен, мо инро ба назар мегирем, ислоҳ мекунем. Боқӣ дар паноҳи Худо.